астрономҳо муайян намуданд, ки масофаи байни мадори сайёраҳо ба қонуни муайян итоат мекунад. мувофиқи ин хулосабарорӣ байни мерих ва муштарӣ бояд як сайёраи дигар вуҷуд медошт. онро ошкор карда натавонистанд. аммо дар ҷои он астрономҳо тасмаи астероидҳоро кашф намуданд. инҳо кулухпораҳои бисёре мебошанд, ки дар лаҳзаи ташкилёбии системаи офтобӣ пайдо шудаанд. астероиди аз ҳама калонтарин тақрибан 1000 километрро ташкил медиҳад. астероидҳо аз гази карбонат, кремний ва металл иборатанд. мадори астероидҳо намоён буда, ба онҳо кашиши сайёраҳо ва офтоб таъсир мекунад.